салом дӯстон, чанд бозие ки шаби гузашта баргузор шуданд, бархе аз онҳоро метавон мавриди таваҷҷӯҳ қарор дод. Бозии асосӣ дар майдони сабзу тафсуни биёбонҳои Арабистони Саудӣ баргузор шуд. Дар шаҳри Ар-Риёз дастаҳои Реал Мадрид ва Атлетик Билбао барои муайян кардани ғолиби суперҷом ба майдони набард ворид шуданд. Атлетик бо мақсади дифои ҷом ба бозӣ омад, чунки соли гузашта маҳз баско тавонистанд суперҷомро ба даст оваранд. Реал Мадрид бошад кӯшиш намуд ки аввалин ҷоизаро дар соли 2022 ба даст орад. Имрӯз мо дар бораи ин ва дигар бозиҳои асосии рӯзи якшанбе гап мезанем. Ҳамчунин ду хабари дигар аст ки ҷолиб мебошад. Дӯстон, аслан рӯзаи душанбе он қадар бозиҳои ҷолиб намегузарад, аммо ин рӯзи душанбе аз дигар рӯзҳо фарқ дорад, зеро дар Африқа мусобиқа то ҳол давом дорад ва дар Италия низ Милан ва Наполи бозиҳои навбатии худро мегузаронанд. Тамошои рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии Реал ва Атлетик бо суръати баланд оғоз ёфта, дастаҳо бо ҳуҷумҳои тарафайн рақобатро оғоз бахшиданд. Оҳиста-оҳиста мадридиҳо ташаббуси бозиро ба дасту пои худ гирифта, ҳолатҳои хавфнокро ба миён оварданд. Аввалин шуда Модрич тӯбро ба дарвозаи рақибон ворид кард. Аҷибаш ин аст ки нимҳимоятгари хорватӣ аввалин голашро дар мавсими ҷорӣ зад ва якбора дар финали суперҷом. Баъд аз ҳисоби 1-0 баско дар қисми дуввум таваҷҷӯҳро бисёртар ба хатти ҳуҷум равон карданд ва аммо дар ин шаб ҷомро бояд Реал мегирифт. Мадридиҳо голи дуввумро аз пеналти бо шарофати Бензима ба ҳадаф расонданд. Дар рафти бозӣ ба дарвозаи мадридиҳо ҳам пеналти таъин шуд, лек Тибо Куртуа дар бартараф кардани пеналти маҳорати олӣ нишон доду дарвозаашро эмин аз гол нигоҳ дошт. Ҳамин тариқ Реал аввалин ҷоизаашро дар соли 2022 ба даст овард. Дар Англия таваҷҷӯҳ ба бозии Ливерпул равона буд. Шогирдони клуб без Салоҳ ва Мане ин навбат дар хатти ҳамла тавонистанд беҳтар бозӣ карда ба задани 3 голи беҷавоб ба дарвозаи Брентфорд мушарраф гаштанд. Аввалтар аз ҳама Фабиньо гол зад, пас он дар қисми дуввум Чемберлен муаллифи гол шуд. Дар даҳаи охири бозӣ бошад, таккуми Минамино дар рӯзи зудрӯжаш голи севуми ин бозиро ба сама расонд. Ливерпул баъди ин ғалаба ба зинаи дуввум баромад. Аз Сити Мерсайдҳоро 11 хол ҷудо мекунад. Бозии дигари ҷолиб дар Англия рақобати дастаҳои Вестхэм ва Лидс буд. Рақобати ин дастаҳо хеле ҷолибу диданӣ сурат гирифт ва дастаҳо ғайр аз хатти ҳуҷум дигар дар бораи чизе андеша намекарданд. Лидс бо усули зеботарин ғалаба кард. Ҳисоби рақобат 3-2 шуд. Дар Италия дастаҳои Аталанта ва Интер бозиро бо ҳуҷумҳои тарафайн сипарӣ карданд, вале мухлисон дар ин дидор шоҳиди гол нашуданд. Ҳамчунин дар Фаронса ҳам чанд бозӣ баргузор шуд. Бозии асосӣ рақобати Марсел ва Лил буд. Ин бозӣ бо натиҷаи мусовии 1-1 поён ёфт. Дар рақобати Труа ва Лион дастаи дуввум бо натиҷаи 1-0 пирӯз шуд. Мбаппе боз дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирифт. Ин навбат бо доварон танишҳои лавзии ӯ дар наворҳои бозӣ омаданд. Бояд донist ки айни ҳол зиёд одамоне ҳастанд ки аз ҳаракати лабон хуб пай мебаранд ки дақиқан гап дар бораи чӣ рафта истодааст. ПСЖ бар зидди Брест бозӣ дошт. Дар дақиқаи 33-ми рақобат байни Килиан Мбаппе ва футболбози Брест Юго Маньети низоъу хархаша рух дод. Вақте ки Маньети аз паҳлӯи Мбаппе мегузашт, ҳамлагари 23-сола аз дастони ӯ қабида ба низоъ пардохт. Бо эҳтимоли зиёд Килиан ин корро дар натиҷаи кадом гапҳои қабеҳи рақиб кард. Барои ором кардани Мбаппе ва Маньети футболбозони ҳардуи даста ба ҷараён ҳамроҳ шуданд. Довари бозӣ ба назди бозингарон омада ба ҳардуяш корти зард нишон дод. Мбаппе аз ин хеле нигарон шуд. чаро ту ба ман корти зард нишон додӣ? Гӯшав аз ин ҷо ту довариам карда наметавонӣ. Дар ин лига ҳамеша ҳамин хел аст, гуфт Мбаппе ба тарафи довар. баъди Мбаппе ба тарафи довари канорӣ нигоҳ карда ишора кард ки ту куҷоя нигоҳ мекунӣ. Мбаппе оҳиста-оҳиста ба тарки Фаронса омода шуда истодааст. ин ҷо ӯ дар симои доварон ва бозингарон душман пайдо ҳам кунад, ҳеҷ гап не. баъд аз тарки Фаронса ӯ шояд дар ғуруби карьераш ба ин ҷо баргардад. то он вақт ҳамаи чиз ба боди фаромӯшӣ меравад. ҳамлагари ҷавони фаронсавӣ борашро ҷамъ карда дар ҳоли омодабош қарор дорад. баъзеҳо мегӯянд ки ин бозингари ҷавон зери фишор қарор дорад ва барои ҳаминам дар рафти бозиҳо чунин ҳолатҳо рух медиҳанд. ПСЖ аз ӯ талаб дорад ки шартномаи нав ба имзо расонда шавад. умуман чунин ҳолатҳо нишон медиҳанд ки Мбаппе аз Лигаи Яки Фаронса ва аз ҳамаи чизе ки ба он рабт дорад безор шудааст. ӯ бесаброна охири мавсимро интизор мешавад то ба сафи дастаи орзуҳош Реал Мадрид биравад. то он вақт боз ҳолатҳое хоҳанд шуд ки Мбаппе ибрози норозигӣ аз доварон, футболбозон ва обу ҳаво мекунад.
طبق خبرها توجه به نیمه‌وقتگری хорватии دسته ریال مادرید لوکا مودریچ خیلی زیاد است. این فوتبالباز هرچند 36 ساله هم باشد تا حال در سطح بالاترین بازی میکند. با وجود آمدن جوانان زیاد بر ریال تا حال یگانی از آنها با سطح مودریچ برآمده نمیتوانند. همین است که لوکا در موسم جاری باز فوتبالباز هیئت اساسی باقی ماند. مثال آخرین بازی عالی او این بازی فینال سوپرجام اسپانیا بر مقابل دسته اتلتیک بیلبائو میباشد که در آن رقابت مودریچ با زدن گل دست یافته بهترین بازیگر میدان اعتراف گردید. طبق خبرها در همین شب و روز دو دسته که با مودریچ چشم دوختند مانچستر سیتی و اینتر به حساب میروند. در سیتی سرمربی دسته خوسپ گواردیولا چنین فوتبالبازان دونا را خیلی دوست می‌دارد. اگر امکانیت آوردن لوکا باشد پپ آن را از دست نخواهد داد. اینتر هم سال تا سال مرکز میدان را بهتر کرده شده است. مودریچ میتواند برای نتیجه‌های نظررس دسته شهر میلان یک دو سال دیگر کمکش را برساند. بعد از انجام موسم جاری مهلت قرارداد مودریچ به انجام میرسد. مودریچ میتواند با دل خود دسته گفتگوشنید انجام دهد. طبق خبرها مقصد اساسی مودریچ ماندن در صف ریال است. او میخواهد کارنامه خود را در برنابئو به انجام رساند. با احتمال زیاد دسته شهر مادرید مقابل این چیز نیست. برای مادریدیا پیش از همه بازی عالی مودریچ لازم است که عین حال نیمه‌وقتگری 36 ساله در سطح بلند برقرار بازی میکند. ریال مادرید با احتمال بزرگ با مودریچ شرطنامه یک ساله را به امضا خواهد رساند. این با سن و سال رسیده نیمه‌وقتگری хорватӣ ربط دارد. با فوتبالباز 36 ساله پرس یگان بار شرطنامه درازمدت امضا نمیکند. مودریچ با پرمیر لیگ انگلیا خوب شناس است چون که محض در توتنهام نام برآورده بود. با ایتالیا نیمه‌وقتگری مرکزی شناس نیست. در غروب کارنامه خود لوکا میتواند شرف یکی از دسته‌های بزرگترین ایتالیا را حمایت نماید. شما در این باره چی میگویید دوستان؟ حتما فکرهای خود را در کامنتاریا نویسید. با همین تمام باور دارم که ایجادکاری من به شما پسند میآید. لایک، کامنتاریا و در کانال ابوناش شدن را از یاد نبرید. با شما بود مثل هر وقت محمد گایروف. خیر دوستان در پناه الله.